рнг шумо як зане ки дар никоҳ як бародар аст намерем дандаша тиктик намекунем. ҳаромтарин ҳақиқат агар мезанам Ҳоҷи Мирзо и домло аст. ҳаромтарин зинокор и домло аст. паданатарин и домло аст. анамихе шумо вори ба ном домлора ма чух мемонам политик яъне сиёсатмадор медуре оҷатхона дашти калон мекуна аммо кнопкаи туалета намеҷиқа. муҳтарам политик мебуре ба шумо медуре аммо ова меҷехе ва фикри мара фаҳмиден. шумо ҷиддӣ бинед Ҳоҷи Мирзо. эҳтиромона хоҳиштон мекунам. якум видео аст. бубуро гап зад мардума бифаҳмонд ки е мардуми шариф Тоҷикистон бовар накунен ихе ширкатора ё аз дини ислом хориҷ ҳастанд. ҳаштон қабул нест. бубуро гап зад Ҳоҷи Мирзо. не тупи пожалуйста. то чанд қадр пули ҳаром мехӯрен шумо? мардум рӯи рост гуфтесан. як ҷон ташаккур ҳамватанони азиз.